26 сентябри соли 2025 бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе дар ҳамбастагӣ бо донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон маҳфили адабӣ ва озмуни донишгоҳии шоҳномахонӣ зери унвони шоҳнома оинаи шаҳомати неогон доир гардид. дар чорабинӣ устодону донишҷӯён ва меҳмонон ҷумахон ҷурахонзода мудири шуъбаи ташкилии кор бо кадрҳо, рохшона каримзода мудири шуъбаи кор бо занон ва сино шарипов сармутахассиси шуъбаи кор бо ҷавонони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ширкат варзиданд. маҳфили мазкурро муовини ректори оид ба тарбияи донишгоҳ Мастура Буриева ифтитоҳ намуда аз аҳамияти безавол доштани шоҳномаи Ҳаким Фирдавсӣ ва баъди 1000 сол аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қадршиносӣ гардидани заҳмату ранҷи беш аз 30 солаи пири ҳакимони тус ёдовар гардид. Мастура Буриева ба аҳли нишаст ба хусус донишҷӯён хотиррасон намуд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 5 декабри соли 2023 дар симпозиуми байналмилалӣ ба ифтихори 115-умин солгарди академик Бобоҷон Ғафуров дастур доданд ки ба хотири огоҳии ҳарчи бештари мардум аз таъриху фарҳанг ва тамаддуни аҷдодонамон шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ нашр ва ба тамоми хонандагони мамлакат дастрас карда шавад. аз ҷумла ин амри муҳим ва тадбири самарабахш аз ҳар яки мо тақозои онро дорад ки дар баргузории озмуни шоҳномахонӣ ки бо ташаббуси худи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гарда истодааст, бояд масъулияти ҷиддӣ дошта бошем ва ин озмун дар сатҳи зарурӣ ва муассир баргузор карда шавад. ба таъбири дигар марҳила ба марҳила таъсири маҳбуби онро ба наслҳо ва хонандагони шоҳнома эҳсос бояд кунем. дар тақвияти ин суханон ҷумахон ҷурахонзода мудири шуъбаи ташкили кор бо кадрҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе афзуд ки мақсади баргузории озмуни шоҳномахонӣ низ таҳкими худшиносии миллӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои маънавӣ ва тарғибу мутолиаи асарҳои бузурги классикӣ миёни ҷавонон мебошад. дар пайравӣ бо иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо мақсади баландбардоштани завқи китобхонӣ, арҷ гузоштан бо арзишҳои миллию фарҳангӣ, бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе миёни донишҷӯёни мактабҳои олии ҷумҳурӣ озмуни шоҳномахонӣ гузаронда шавад. дар идома датсенти кафедраи забони тоҷикӣ Нигина Сироҷова дар мавзӯи шоҳномаи безаволи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ шоҳкории беназир дар тамаддуни ҷаҳон сухан ронда, дар адабиёти классикии форсӣ тоҷикӣ нақши он дар ҳифзи забон, таърих ва ҳуввияти миллӣ суханронӣ кард. шоҳнома ҳамсоли миллии мардуми орёист ки Ҳаким Фирдавсӣ онро солҳои 970-1005 дар муддати 30-35 сол навиштааст. ҳамоса аз 60,000 байт, 120,000 мисра иборат аст ва бузургтарин ҳамосаи ҷаҳон ки ба қалами як шахс тааллуқ дорад ба ҳисоб меравад. дар озмуни мазкур донишҷӯёни фаъол Машраб Раҳимзода аз факултати молия ва қарз, Гулчеҳра Сайдализода аз факултати менеҷмент ва ҳуқуқи иқтисодӣ, Рукмина Меликзода, Дилноза Ҷаъфарова, Комрон Толибов аз факултати ҳисобдорӣ ва омор, Мавҷуда Дадуҷонова, Пайғом Туҳурзода ва Нигора Муҳиддинова аз факултати муносибатҳои иқтисоди байналмилалӣ ширкат варзида донишу истеъдоди худ ва маҳорати суханварию қироати ифоданокро аз достони шоҳномаи безаволи Фирдавсӣ дар ҳузури ҳакамон намоиш доданд. ширкаткунандагон бо эҳсоси баланди миллӣ ва завқи адабӣ қиссаҳои қаҳрамонон Рустам, Суҳроб, Сиёвуш ва дигар паҳлавононро қироат намуданд. дар охир гуфта шуд ки озмуни донишгоҳии шоҳномахонӣ дар арафаи рӯзи забон ҷамъбаст ва ғолибон бо тӯҳфаҳои сазовор қадрдонӣ карда мешаванд.